Дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар тарафи Егорский район. Ассалому алайкум, бародарои қанд. Мехосте ки як дачааки хуб ва иш гуфте қимат, иш гуфте дур, иш гуфте мақсад бо ремонт металаба, як хонаи тайёр барои шумо ёфтем. Ду этажа хона ба комнатаҳо, ба газа, свет, гектари заминиш қатӣ. Хуб, дӯстон азиз, ин замина диде, 25 сотиқ замин бо як дачаи калон, плюс ин бо аз ҳисоби давлат 25 та дига метавонӣ истифода барӣ, плюс ин поён як полияи калоне ки метавонӣ дар иҷа гов мол кунӣ, зиндагӣ кунӣ. 1 гектар мегирӣ, 2 гектар мегирӣ, аз ҳисоби давлат бигирӣ, зиндагӣ кунӣ. Ҳамсоёром дар чой калон дора, ҳамсояҳои хуб, ин тараф ҳам ҳамсояҳои хуб, болорам раҳи калон, дар пеши ҳамин раҳи калоне хонатон ки барои шумо мушкил намешавад. Ин қасре дида истода, ин қаср барои одами зиндагӣ мекардагӣ семени ҳастае ки барои кӯдакҳорам созай, барои калонсолоам созай. Мактаб наздик, ҳамсояҳо хуб. Дӯстон азиз, ҳамин қасри боҳашамате дида ки 150 квадратай, якум этаж боша, кухни калон, зали калон, баъдан туалет отдельно, душ отдельно. Дӯстони азиз, хай лестницаҳош болои мебурои, ина чӣ мегӯянд, кладовкаш. Дуюм этаж ки буроем, якум комнатаи калон, баъдан бо дуюм комнатаи калон, бо ҳамчунин зал, бо ҳамчунин туалет, бо ҳамчунин мақсад чи душ, бо тамоми санъат рост кардагия ки иҷа чӣ мегӯянд, сквяж кашидагӣ, чандта колодеси калон мондагӣ, газ ина ба и қарибиш мондагӣ, и тараф боша бо ваннаи бигем дар берун бо ванна кардагӣ, дар и чӣ мегӯянд, хеле пар сауна кардагӣ, рост кардагӣ. Хулоса ки бо тамоми санъат барои ҳамин одамое ки мехоҳанд спокойно дар ягон райони хушрӯ зиндагӣ кунанд, гов мол кунанд, барои ҳамон инсонҳо. Поёни як ай поёни шумо дига инсон нест, фақат чи аст, полиҳои калон, яъне ки хоҷагӣ нест, метавонӣ бигирӣ аз ҳисоби давлат, гектар мегирӣ, 5 гектар мегирӣ, гов мол кунӣ, зиндагӣ кунӣ. Нарх набоша ҳозир мегум. Ин тараф бошад, дӯстони азиз, дарвозаш ки мақсад дута барои дуромадани мошинои калон рост кардагӣ, дарвозаҳош ҳамчунин. Баъдан, дӯстони азиз, чи аст, газ, свет, яъне ҳамин пешгаҳ мондагӣ, ин пешгаҳ ҳам ба сепай, ҳам ба светай, ҳам ба газай, бародарони азиз. Яъне ягон мушкилӣ, алҳамдулиллоҳ, дар ис бигем ҳамин дача нест. Полный ремонт под ключ кардаги, тиёр кардаги. Ҳозир бо нарх набоша мегӯ. Хуб, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо дуюм этажа нишон додем, ҳамчунин ҳозир бо якум этажа нишон медиҳем ва медурам дар ин ҷо кухниш ки кухниям, яъне тамоми мебелу асбобҳо туғрӣ кардаги, аз холодильник то газа плита, яъне полностью люкс ремонт кардаги, люкс. Бачаҳо, метавонед чикор кунед, харидор кунед. Хуб, дӯстони азиз, шӯхӣ шӯхӣ, қасри боҳашамата диде, чӣ қадар калон, бародари азиз. Ҳамин нарх навош 5,5 миллион, бо чақчақи хуб мешавад, барое ки бародар бояд дастрош нафурӯша, бирава ватан. Яъне ягон мушкилӣ иншоаллоҳ надора, ягон мушкилӣ надора. Қатъи занг бизанӣ, 5,5 миллионш мега, боз мегӯм чақчақ, мумкин дар 500 битияту, мумкин дар 400 битияту, мумкин дар 500 битияту, аммо мегӯянд сухани ширин ҳамаи корро ҳал мекунад. Қатъи ака суҳбат кунед, рақамҳо дар рӯи экран. Илтимос, навора паҳн кунед, ки шояд шахсҳои ниёз ба чунин қасрҳо дошта бошанд. Аз МКАД ба ҳамҷара 100 километрай, аз МКАД ба ҳамин пеши дома 100 километрай. Бародари азиз, Аллоҳ нигаҳбони ҳама, Худованд ҳамаро ба орзуҳои некш бирасонад. Худо нигаҳдор. Бо шумо Бобоҷон 88.